Салом алейкум, дӯстони азиз. Мо дар кальяни шаҳри Хуҷанд, яъне Secret Place ҳузур дорем ва ҳамроҳи ман яке аз кальянщики беҳтарини шаҳри Хуҷанд, Умедҷон. Умедҷон, салом алейкум. Алейкум, Баҳром. Мо аз ту мепурсидем, ки мо имрӯз чӣ хел кальян месозем ва ин чизо чизе? Конечно, дорогие друзья, здравствуйте. Мы сегодня будем делать фруктовый кальян. Да. Хорошо. Вот, будет называться снеговик. Так, вот. Снеговик и бебарф. Бебарф. Хорошо. Но будет похож на барф. Хорошо, давай. Так, с чего начнем? Или давайте поговорим, да, о табаке. Табак. Че табак? Да, табак. Мастеф, есть Daily Hookah. Daily Hookah, Мастеф. Вот, да, они российские производства. Крепкие, легкие. Крепкие, легкие. Да. Какой вы курите? Рости гап, ман средний мекашам. Барои средний чё мекунем? Средний сделать 50 на 50. 50 Daily, 50 Мастеф. Будет офигенный кальян. Хорошо, хорошо. Хорошо. Манин, чизо, барои тему операция тайр досим ё кальян месозим? Не, здесь, смотрите, это мы будем делать глазки. Глазки, да? Да, резать, конечно же. Это то же самое, но объем побольше. Харат инки ноху мегрим нагуфте. Хорошо, так, фруктоки ҳам шинос кунӣ чи? Мӯлиши мумкин кас нашиносад. iPhone 12 Pro ғалтид. Да. Так, грейпфрут. Грейпфрут. Так, ина бурдима? Ага. Операторо. Давомаш. Следующий. Следующий шаги мо? Головку. Головку, хорошо. Ин нафар нигоҳ кардӣ хелтара? А, ин сал дигар. Хорошо. Не, раҳмат. Я хӯрам? Хӯр. Маза чай зӯр. Дальше. Так, тоза мекунем. Аҳа. Хуш мекунем, ки барои табак тар нашуданаш. Табак тар нашуданаш. Чунки агар хуш накунем, агар табака сгараниш дер мешавад. Агар дер шавад, агар табак дер шавад, меҳмон чӣ фаҳмонам, меҳмон долго ждать не хочет, он хочет быстро и побольше дыма, да? И побольше дыма. Хорошо. Так как у нас в Худжанде любят большой дым, на вкус не смотрят. Да. Вот. Хорошо. Хезахане, операция кадим грейпфрукта. Операция нах шуд. Операция нах зашми, доктор? Доктор зӯр шуд. Аҷоиб, аҷоиб, аҷоиб. Так, акун як беним чи чихе мешавад. Нах шинад, ин значит зӯр шуд. Агар нах нашинад, ин ганда шуд, бо давом метиҳам, мехелме? Ин мо ягон вақт ганда намекунем. Ин зубочистка? Зубочистка мегирем, мақсад ина ядругиша? Часпондан вақт. Ин вақте ки часпонда гулеве зубочистка намебаровад? Не, не, не. Хорошо. Ман худам просто хавотир. Хавотир нашавед, баром. Так, давом метиҳем. Ой, ман бо одамо интерес намешқа месохтагиш. Хонаш ба видеое дида. Обязательно. Харидча када. Анча ҳамин видеои мо ёрдам метиҳад. Хуб. Последний дафъа баронко шумо чӣ кашидед? Ман охирин бор акун гуфти ту ҳама вайку дуд ба нигоҳ мекунад ку. Номаш ёдам анда не, лекин дудаш буд. Нағз буд? Ганда не, жалоба намекунам, но ӯи ман ба ин боз зӯртар мешавад. Да, да. Ҳозир акун чишмаша мекунем? Чишм кофтасима? Ин тараф ба грандага чишмаша нишон тисали, одамо интерес намешавад. Чишм. Ҳозир сал чишмаша бинем, акун чӣ мешавад чишмаш. Чишмам лекин кироӣ шуд. Шуро шуд мебарам? А. Примерно чишмаш мана. Ана, чишмаш. Рафта ягон салон красоты, ай берам ресницы ки қош. Не, бехавотир мо ҳамаша мекунем баромо. Шуд, шуд. Ё шумоям ёрдам метед не? Акун вайрон накунам ёрӣ метем. Калям мекунем гуфта фруктовый ҳам ту салат накунем табоқча. Тамом, ҳозир ин примерно 20%-аш тайёр. 20%-и Да. кори мо шуд. Акун баклажана мегирем. Баклажан. Ҳозир мефаҳмем барои чизе истифода мебарем? Барои ҳамин гуфти шумо ки чишм. Ин барои ҳамон ме? Ана раҳмат. Ман ина зирбонда мехӯрем гуфтем. Ин дафъаш мезир буд. Хорошо. Барои чишмааш? Гуфти гапо ғӯлеки чишм. Ғӯлеки чишм. Ишта ман дагадатса намекунам, со зами кор мекардигита. Чунки калянчикои беҳтарин. Москва кор кардем, омадем. Беҳтарин, беҳтарин. Сал қӯшиқча кунем, мақсад барои чишма? Да, очень интересно, лекин. Опа. Дӯстони азиз, ким агар чишм мондан хоҳад, марҳамат пеш Умедҷон ба. Любой хе чишм мейкапам мекунад. А фрукта? Сали олус чишдме? Не, не, ин олус не, ин. Ана. Опа. Қариб. Так, бехи. Бехи. Медонед барои чӣ? Не, барои зирбак ме? Барои зирбаки ош не. Барои биниш. Ана, ана, ана. Примерно. Опа. Снеговик бе? Мондоқ шудааст, мондоқ шудааст. Ё чумчуқ бе мондоқ шудааст? Не, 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 ҳозир бе. Ҳозир бе снеговик шудааст. Зубочистка ҳам чизи основной даркорӣ будааст я барои ин кор? Обязательно. Ин барои ҳамин фруктовый кальян обязательно зубочистка истифода будан даркора? Обязательно. Заменяющий чиз нест ин бе? Заменяющий чиз ҳаст. Лекин зубочистка бой нест. Хорошо. Торафа самондоз. Ку мандарина мегирем? Мандарин? Ҳозир мебинем де. Даст? Ҳа. Камтар папугай бе мондоқ шудааст ме? Ҳамина гуфтам. Оп. Дасташ кӯта будааст, нигоҳ ки моя хай ҳаёт бе дасти ҳама кӯта дароз. Опа. Примерно так. Хорошо. Меҷон, акнун давоми кори мо чизе моя? Так, ина ранг кардан накор. Ранги акун серебро. Серебро. Барои барф сафед не, серебристый мекунем. Хорошо. Маълум шавад. Набошад якта такси ҷамъ мезанем, ин ҳозир малярд мефсонем, ранга биёд. Тамом? Шуд. Ки ай ҷанда? Абду, анту ранга битоем, на? То вай ранг шуда омаданаша, бод зе коримомон, бод зе тай кардам кор. Значит, будем делать бабочку. Бабочку? Да. Хорошо. Нам баклажан. Да, конечно. Ин баклажан анча даркорӣ будааст ям барои сохтани? Да, барои яко хушрӯгӣ. Вообще, уман чанд сол аст ту кальянщик кор мекунӣ? Россия 4 сол кор кардам. 4 сол, а? Да. Хуҷанд бошад, Тоҷикистон бошад. Хуҷанд ба уже камаш 4 сол, қариб 8 сол, да? Общий опыти кори 8 сол. Сфери кальян ба, кальянш. Значит, ҳозир ин як намуд, ҳозир тугмачашам мекунем. Тугмачаш? Ҳа, тугмачаш ай снеговик анда. Мо тугмача тайёр кардем, а? Акун шляпачашам кардан дакор. Шляпа дора мешавад? Обязательно. Очень интересно. Ман оқиби кори дидам мехоҳам ки чӣ хел мешавад ва снеговик. Тамошобинони азиз, айб намекардаги якун мо ҷои заведении общественныйда клиентҳо ҳаям ба гапчаҳо мешавад, ҳам ба no comment. No comment. Ин вай, а? Да, бабочка. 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 Так. Якта Сонбозор рафта шим костюмчиам дезони мео. Обязательно. Неки ин дафаш. Ин дафаш. Ин чизе шуда созед? Ин ваянда гӯед шляпашанда бубенчикашай. Саб сафед. Ин бубенчикаш озу кадос. Инам баклажан, а? Гуфти гапо бо ҳама нозукиҳо шудааст. Дар мелочей, да? Конечно. Вот уже почти готово. Почти готово? Маляр телефон кадост кишида меорем? Маляр боз як телефон кунем, зе мешавад масалан. Хуб. Калимана амаляр омад. Хушрӯй шудааст. Зӯр шудааст рангаш. Акнун мо товаи зеҳо тайёр кардем инҷо? Так, шляпачаш. Шляпачаш. Так, шляпаша як пӯшонем чи? О. О, зевид, зевид. Зевид. Пӯшта даронад. Акун чиш. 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 Чиш ки мебинем, ин бабочкаша. Саросима наша. Ин снеговика мо ганда ба ман дад. Чимеш хам китас мех. Кел набой. Хуш, бабочкаша задим. Як ба тайёри дост. Аким якта чизаш ба раҳман мебиётим снеговик ба. Зеш бага. Баҳор ба мемурад. Я. Шуде. Хуш, акнун тугмачаш. Тугмачаш. Лекин ман вақт сарашанда гуфтагитанда o'ynakadagi будам ки то ҳамин дараҷа мо снеговики хушрӯй тайёр мекунем. Конечно. Тугмачаш чандта сетаме? Сета. Можно дута. Можно и дута. Ишкама нигоҳ кан. Ишкамаш калон боша. Ишкамаш ҳозир чихе? Калон бой. Калон бой на бояхти мезанем. Бояхти мезанем. Снеговика мо полный тайёр шудме? Яхта кун лапчи занем ми? Данча ме? Ё не ме. Зифти. Меша, меша. Чӣ? Лекин беваям хушрӯю неким хай? Гунг нашава? Ба фикри ман кане бод кун чи? Бедаҳанам ганда хушрӯ. Шуд тамом бедаҳан. Хай зритло худшон бо баҳо метиҳам. Ана снеговики мо тайёр аҷоибот шуд. Ма зе ном монем? Ха, ку ина зритло гуд, де? Комментарий YouTube ба ҳамин снеговик ба ном монитон, мо номаша мемонем ба. Ине ки сами чётки бошад. Набошад, давом метиҳем. Акнун зе кори мо монд. Табак. Чӣ қадар табакҳо истифода мебарем ва кадом средний мекашед? Средний мекашам. Мана снеговикам тайёр шуд. Акнун мо чӣ хел вкусҳо подбор мекунем? Набинед, представить кунед ки ҳозир новогодний настроение. Немоям новогодний, а? Инам чизам новогодний. Хай, новогодний. Вкус мешавад? Ана новогодний ба ёлка дохил мешавад масалан. Ман дар ин ки одам ёлка мешиносад, сони ин чӣ хел снеговик хунукӣ. Хорошо. Берем Dark Side, набинед. Dark Side? Dark Side мегирем. Примерно ёлкаи ёлкаш баланд шавад. Мази Чӣ шавад? Ёлкаш не, ёлкаш средний шаваду мандаринаш тали баланд шавад. Шуд, тамом. А Dark Side ёлка мегирем. Ин ёлка? Ҳа. 40% бо ин ёлка мегирем. 40%, а? Ҳа. А Daily Hookah Tangerinius мегирем, танж. Ин Tangerinius, ин мандарин. Мандарин? Ҳа. Мандарин ё калон калон? Калон калон. Так, мӯлтар шавад. Мандарин, акун мандарин, да, мандарин ҷуз. Шуд, тамом. Масъалаи хунукӣ виза ина берим рода мемонем, хунук мешавад ме? Не, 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 не. А Мастев Байкал мегирем. Байкал ин, так как медонед, шаҳри хунукӣ. Хунук, а? Янда хунук. Хуш. Байкал мегирем. А Мастев. Камтар мепартоем. Хунук, аслан хунук шояд ки ман хунук хӯрак дехӯрам. Шуд, тамом. Ин ҳавасам ондад, хиёлам чунчики хӯрам инаю. Ба маза? Ана, ҳамаша аралаш мекунем. Аралаш. Чунки маззааш ҳамаш биёд, де? Имрӯз баъди видеои дидан анча кас ёд мегирад. Обязательно. Ёд гираду, ҳавас кунаду, кашаду. Ҳаловат барад. Дам гирад. Хуш. Қоидаша мехелде? Ана акнун табақ тайёр. Табақ тайёр. Мечинем. Болемин ба? Ҳа. Ин поими фронда намебуравад, я? Не, не, не. Харат Нусрат бо ин хикнем. Ана, онҷо бояд пур шавад, а? Обязательно. Ана, аку калаш ком мекунад снеговика моя. Обязательно. Чунки там чоқи моз набуд ку? Табака задим, аку аппарат. Небинед, кадоме шумо маъқул? Ин нубҳа, альфа. Новинка кадомеш? Ҳардушам новинка, производстви нағз, качествош зӯр. Биё ми якумаш. Якумаш, хорошо. Мана ин снеговик тайёр, угол. 2 минут ба уголимо тайёр мешавад. Омода метиҳам мова? Угол, пожалуйста, студию. Ана, ман бана меғатондаги фата. Аҷоиб, аҷоиб. Вай, ахи кажалак намеафтад ме? Не, не, ҳамаш қоидавӣ. Як 2 минут меистад, калям тайёр. 2 минута? Ҳа, набошад, мана калям то тайёр шуданаша. Агар ба ногоҳ ягон соли нав ба табрикотат бошад, агар марҳамат Хай, бошед. поздравляю всех с наступающим 2021 годом. Желаю всем счастья, здоровья и любви. И любви. Дихалки эҳтиёт кунед том. Ҳама. Хуш. Значит, 8 сол эси ка кальянщик кор мекунӣ. Ина акун, ина бенде, есть одамое ки шофёр, ин касб, милитсия ин касб, ҳама намуди корҳои касба. Кальянщикам ин касб ҳисобида мешавад ё ин ки хобиаме? Не, ин касби нам. Ина як Значит, кальянщик ин тоже як намуди касб. Повар гӯед. Повар гӯед, на? Например, вообще кальянная индустрия табако миллион хел, рӯз ба рӯз табакои нав баромадааст. Вае микс кардан биям анча опыт дакор. Чунки ман вақте ки Россия кор кардам, вай 3 маҳ стажировка гузаштам. Ина як намуди, чӣ гӯям, қаин, я? Қаин. Ҳа. Бо вкусҳои именно одамои фаҳмидан ин кори мушкил. Ҳа, о, мегӯяд ку наси на вкус товарищи нет, мегӯяд, Конечно. ҳамаро ту угадат када, ҳамахе вкус зани ки калента гаронда натиҳад. Ана. И основной кадом намуди табака истифода мебаред ту ҳамин, Именно гуфти гапо кальян хонава? Ҳа, инҷо в основном крепкий, и Крепкий. Мастев, Мастев, Дарк. Танж редко Танж. берут, но берут. Да? Да. Ҳозир табакои нав баромадаги Инферно, Инферно. Blackbird, инҳо уже более новинкатар, более крепкитар. Продажанда меёд янда ҳайме? Не, данный момент мо заказ кардаги мебиёд. Ба наздикӣ? Да. Амун зритело донад ки мехе табакоҳай буромда биёд? Биёд обязательно. Мани любителю, например, средний, можно предложить Мастев, Можно Dark Side 50 на 50. 50 на 50. Но в основном у нас 80-90% курят крепкий табак. Крепкий, да? Да. Хорошо, хорошо. Ну что ж, тайёр менем, я мебелим. Обязательно. О, инҷи зебо дозир? Дуди гурехтосиги ме шарик ме? Оча. Оча. Гуфти клиенто. Оча, оча. Зе мегад онда оча сатид мегад, якта оча сатид набошад. Ин оча. Якта ко ҳарфи жеча патоид. Жеча. Як мекашид ме? Не, ман баъди съёмка обязательно то охирша обошки мекашам. Тамом. Акой худам кальян чӣ хел шуд? Кальян зӯр, рости гап, ҳамон маззае ки ту андохтӣ, дури мананда ҳай, ёлкаям ҳай ҳозир, мандарин ҳай, исони миятами зева, гуфти ман ба холодок, хунукӣ, дурун хунук дод, лекин маззаш ба гап нест, всем рекомендую кальянный Secret Place. Ман ҳар рӯз гоҳ инҷанда, брат, намебуравам. Шуд, битон. До новых встреч.